Алайкум духтаракои намарҳама ки бори новинка қабул кардем нақш 220 сомон намаратен чихи гарини фасонаи хишвака маташам маташ мумкин бифаҳмехтом гари масаи чихи хишвак фасонакай ба ман як гардан шада чихи хишвакай ба ман як фасонакай ҳамаи севтош ҳастай 220 сомон успед кинен дастсафка ҳам дорем адресо бозори Корун 12 шашм қатор дасти чап мегӯяд сеюм одам тарафи Тилло бозор мешавад ряди дарози намаратен нахе сиёшам ҳастай ва нахе сивчам ҳастай успекенди 220 сомон дастсафка тамом инҷо дорем бо бена пешиам бигирем чихе фасонаки хишвакай ё размерш ай 44 то 50 размер дора алайкум духтаракои хушо бори новинка қабул кардем ё чихе фасонаки хишвак тройкай 180 сомон бори то мия нигоҳ кунед тройкай 180 сомон ҳамаи сивтош ҳастай нахали юбка дора юбкаш қатъина юбкаш пахтаги материалш гарини бад фасон хушо без размер дор стандартай наи болупшашам пахтагия наи шар намедонам маташани гарини фасони хишвакай марҳамат кунед 180 сомон адресо бозори Корун 12 мешавад шашм қатор дасти чап мегӯяд сеюм одам ина марҳамат кунед ҷои синомга нишон то метан шашм қаторай дасти чап мегӯяд сеюм одам ина марҳамат кунед гарини ба фасони хушо без размер алайкум апоима духтаракои хушо ина марҳамат кунед бори новинка қабул кардем нёкунед двойкай не нёкунед не базаш не хосинош осинкалтай бале борш не хели дора гарени бад фасони хишвакай маташа намедонам не ки маташ ба дараҷаш хишвакай ина маташ милӯмак сабака ки фасонаи хишвакай не успед кинед не чихе ба ман як фасонакай успед кинед адресо бозори Корун 12 мешавад шашм қатор дасти чап мегӯяд сеюм одам 180 сомон ина марҳамат кинед чихе фасонаки хишвакай ина базай хед роза базаша осинаш калтайва на иш не хели чи дора успекен гарини ва фасонаи хишвакай дастафка ҳам дорем на ба ман ин фасона